салому алайкум бинандагони азизу арҷуманд, хуш омадед ба сомонаи Бахтиёр ТГ. Касоне ки якумин бор ба канали мо меҳмон шудаед, илтимос хоҳишмандем ки лайку коммент нависед ва фикру ақидаҳои худро нависед ва ҳамчунин подписатсия кунед ва видеоҳои моро ба воситаи VPN тамошо кунед. Курси миллии имрӯза 100 евро ба 6685 рубл дар Русия баробар шудааст ва ҳамин тавра $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробар ба 6809 рубл метавонед ҳамин хел перевод кунед ва ҳамин тавра 100 евро дар ватани азизамон 1210 сомонӣ, ҳамчунин дар Ёвонҷон ва ҳамчунин метавонед пулҳои нақдро низ ба ҳамин курс майда кунед ва ҳамин тавр $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар ватани азизамон 1137 сомон, ҳам перевод, ҳам наличка ва ҳамин тавр 1000 рублей баробар ба 875 сомонӣ дар кортҳои миллӣ ва 889 сомон через Узбекистон агар перевод кунед ва агар як дона 2000 рублей дошта бошӣ метавонӣ дар кортҳои миллӣ 350 сомон перевод кунӣ ва через Узбекистон бош 356 ва якта 1000 рубла агар дошта бошӣ дар Имон Интернешнл рӯй кунӣ 175 сомон мешава ва ҳамин тавр бонки навбатии мо Тавҳид банк 1000 рублей баробар ба 176 сомонӣ ва ҳамчунин банки навбатии Алиф банк 1000 рублей баробар ба 174 сомонӣ. лайкҳоро тез бизанед, мара илҳомон биёя ва бонки навбатии мо Эсхата 1000 рублей баробар ба 172 сомонӣ. Амонат банк 1000 рублей баробар ба 175 сомонӣ. Бо канали Бахтиёр ТГ бошед. ва Орион банк 1000 рублей баробар ба 174 сомону 50 дирам ва ҳамин тавр банки навбатии мо Душанбе Сити 1000 рублей баробар ба 174 сомонӣ. неке дар банкоматҳо қасум нест ва Спитамен банк 1000 рублей баробар ба 175 сомонӣ перевод ва банки Ҳумо 1000 рублей баробар ба 175 сомонӣ. Колоколчика зер кунед то ки видеоҳои нави мо бохабар бошед ва ахирон банки мо Коммерс банк 1000 рублей баробар ба 175 сомонӣ. то видеоҳои оянда худованд нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад.